хуб, шиносоии ман бо Тоир Собиров аслан шиносоии ман бо синамои тоҷик, синамои он замони советии тоҷик оғоз шуда буд. Яъне нахустин нақше ки ман дар филмҳои тоҷикфилм иҷро кардам, нақши Фотима аз филми маъруфи Мӯзадӯз буд ва нахустин коргардоне ки ман ҳамкорӣ кардамам Тоир Мухторович Собиров, ҳамон вақт ҳаминҷури мегуфтем, ҳамин хел ном мегирифтем буд. хуб, аз куҷо пайдо кардан? Аз куҷо пайдо кардан? Ман ина аввал намедонистам, чаро барои ман хеле мушкил буд вақте замоне ба ман гуфтанд ки чунин коргардон, яъне оғои Собиров мехоҳад бо шумо суҳбат кунад. Ман худам ларза даромадам. Духтари ҷавон фикр мекардам барои чӣ, барои кадом нақш, чаро ки медонистам ки он замон Тоир Собиров машғули ба наворгирии филмҳои силсила филмҳои аз рӯи ҳамун ҳазору як шаб, яъне шаҳризода буд. Ва манам рафтам ва вақте ки гуфтанд ки як нақше бароят дорам, аммо нахуст ту бояд аз ҳамун санҷиш гузарӣ. Ман гуфтам хуб, бале, аввал санҷиш, яъне ки ҳамун чӣ мегӯянд, як каме ба навор мегирем ва мебинем ки шумо барои иҷро кардани ин нақш муваффақ ҳастед ё не. хуб, манам розигӣ додам ва нахуст бо раҳмати шодравон бобо Саид Ятимов як наворро гирифтем ва баъдан унҷо чанд нафари дигар буданд ки бояд нақши Фотимаро бозӣ мекарданд. Аммо баъди тамошо кардани ин саҳна Тоир Мухторович гуфт ки бо Баҳодур Миралибековам ҳамин каса мегирем. хуб, ман хурсанд шудам ки ду бор мегирам. хуб, замоне ки ман омодагӣ доштам ки бо Баҳодур Миралибековам он саҳначаро дубора барои санҷиш наворгирӣ кунанд, ҳамун ёвари коргардон наздам омаду гуфт ки ба назарам нақши Фотима барои ту дода мешавад. ва манам хеле хурсанд шудам. баъдан анамихел ман гуфтам чӣ тавр Тоир Мухторов маро пайдо кард. гуфт ки аз рӯи як намоишномае ки дар телевизион сабт шуда буд, номаш Ҳофиза буд, дар бораи ҳинду духтар. ва ман гуфтам чаро маро маҳз интихоб кард. ёвари коргардон гуфт ки Тоир Мухторович гесӯи баланда дӯст дорад. он замон ман ҷавон будам, гесӯям баланд буд ва шояд ба назари онҳо зебо омада бошад. бале, ва гуфт ки Тоир Мухторович гесӯи баланди занҳоро дӯст дорад, ба ин хотир шуморо гирифт. ва агар шумо ҳам тамошо кардед он филмро, ҳамаи занҳо бо мӯйҳои суннӣ ба ҷуз аз ман. бале, ва манам бале, ин як факте буд, яъне як баҳонае буд ки Тоир Мухторович маро интихоб карданд ва ман нахустин қадамҳои худро дар синамои тоҷик ба туфайли Тоир Мухторович Собиров гузоштаам. мутаассифона силсила филмҳои ҳазору як шаб, аз рӯи ҳазору як шаб бо филми мо, яъне маъруфи Мӯзадӯз ба итмом расид ва ҳамкории ояндаи ман бо Тоир Мухторович Собиров дар филми Ашк ва Шамшер буд. ва дар он ҷо ман як тиккаеро аз яъне нақши ман як зани хеле, агар нақши Фотима як зани хеле ҷанҷолию, яъне бо як зани қавӣ, оре, ки метавонист мардҳоро зери пояш бигирад буд, дар ин филме ки аз 4 қисмат иборат буд, ман як зани маъмулии, зани рустоии тоҷикро бозӣ мекардам ки соҳиби 5-6 фарзанд буд ва шавҳари маро Ғолиб Қаландарович Исломов бозӣ мекард ки унро бастанд ва ман бояд барои озодии ӯ сай мекардам. дар ин филм ман ҳамроҳ бо писарчаам ва духтарчаам бозӣ кардам. фарзандои худи ман, фарзандои ҳунарманди хеле шинохтаи театри Кӯлоб Бобоҷон Ҳасанов ва яке аз духтарои худи Ғолиб Қаландарович Исломов буданд ва ман як тиккаи хеле хеле кӯчулуро дар ин филм бозӣ кардам, вале хеле барои ман ёдмонӣ буд. то ҳол фарзанди ман ки дар он ҷо дар рӯи дастам буд ва ҳоло 31 сол дорад, тамошо мекунад ва хандааш меояд ки манам
дар филм бозӣ кардам ва бо ҳамин шурӯъ шуду, аммо мутаассифона солҳои 90 худатон медонедтон ки ин нооромиҳо шурӯъ шуданд ва сад афсӯс ки фаъолияти студиёи тоҷикфилмам як каме лангид, як каме не 100% лангид ва ба наворгирии филмҳо тамом шуданду бисёре аз коргардонҳо ҳам рахти сафар аз ин ҷо карданд ва бо ҳамин ширкати мо ҳам дар синемо қатъ гардид.